Дар ин олам дили беғам набошад, дар ин олам дили беғам набошад, агар бошад дили одам набошад. Ин дунё дар дили беғам нест, ин дунё дар ҳама ғамдор аст. Ин дунё албатта ба албат як рӯз шодӣ дошта бошад, 10 рӯзи дигараш ғам ва андӯҳ аст. Аз ин хотир модари азиз бояд ғамдор набошӣ, бояд шукрона ба сӯи Парвардигор кунӣ. Аллоҳ дар Қуръон барои ин модар ва дигар модарҳое ки фарзандошон аз дунё мегузарад супориш медиҳад: я айюҳа аллазина аману истаъину биссабри вассалот инна аллоҳа маъа ссобирин. Агар мусибат вазнинат омад, агар бачаи дӯстдорат ё бачаи қори Қуръонат ё духтари бо сатрат аз дунё ҳам ки гузашт, аз сӯи Парвардигорат мадад талаб кун, фақат ба намоз ва ба сабр, фақат ба намоз. Аз сӯи Парвардигорат намоз хон ва аз Парвардигор талаби мадад кун ки Худоё дар ин мусибати вазнин мара ёрӣ расон бош. Аз ин хотир ҳар як модар бояд ки бо намоз дар ин мусибатҳо бояд чикор кунад? Сабр кунанда бошад.